корхонаҳои саноатӣ дар Ховалинг аз шабакаҳои барқ 13 миллион сомонӣ қарз доранд. бештари ин қарзро корхонаҳои коркарди тило ба миён овардаанд. раиси Ховалинг гуфт ки баъзеашон марҳила ба марҳила онро пардохт доранд. барои сокинон фаҳми ин душвор аст ки корхонаҳои тило ҳам аз пули барқ қарздор бошанд. аммо раиси ноҳия мегӯяд ин корхонаҳо то пайдо кардани тило маблағҳои калон сарф мекунанд. ҷои макони амо металли рақами як расидана хароҷати калон меравад, фоида ҳисоб намегирад. вақте ки ба ҳамон маконаш расид, фоидаро гирифт ва пардохти вай мешавад. вале баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯянд аксари ин корхонаҳо ба шахсони бонуфуз тааллуқ доранд ва ин ҳам сабаби напардохтани пули барқ буда метавонад. ҳоло корхонаи авеста одина 1 миллион 340 ҳазор сомонӣ, ганҷи ваҳдат 740 ҳазор сомонӣ ва тилои тоҷик 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ дар соли 2024 аз барқ қарздор шудаанд. ҳамаи ин корхонаҳо дар ҷамоати шугнов ба коркарди тило машғуланд. дар шабакаҳои барқи Ховалинг гуфтанд ки онҳо пулашонро тибқи ҷадвал месупоранд. ира дар худи ҷамъияти шабакаҳои тақсимоти барқ рафта ҷадвал кардагӣ оиди пардохтеш. баъд корхонаи ганҷи ваҳдат ки 740 ҳазор қарз доранд, қарзои калон 740 ҳазор қарз доранд, ино ҳам дар ҳамон ҷамъияти шабакаҳои тақсимоти барқ рафтагӣ ҷадвали пардохт кардагиянд. аз 26 корхона дар ноҳияи Ховалинг 20 адади онҳо ба истихроҷи тило машғул буда дар соли 2024 ба буҷаи ноҳия 452 миллион сомонӣ фоида оварданд ки назар ба як соли пеш 83 миллион сомонӣ зиёдтар будааст. аммо қарзи барқ дар ин ноҳия дар умум 30 миллион сомониро ташкил медиҳад. қарздори барқ 27 миллион буд, имсол 3 миллион зиёд шудагия, солҳои сифарӣ яъне ки солҳои пештара буд. ин як 12 миллион бахши аввалӣ буд, ин солҳои пеш омадаги. 12-13 миллион дигар корхонаи саноатӣ ки ҳарчанд корхонаҳо ба буҷа фоида оварданд, қарзи барқи онҳо сол то сол зиёд мешавад. ба нишони эътироз шабакаҳои барқ дар як соли гузашта 3 бор қувваи барқи корхонаи тилои тоҷикро қатъ кардааст. раҳбари шабакаҳои барқи Ховалинг гуфт ки ҳамин хомӯшкунӣ буд тилои тоҷик қарзро аз 3 миллион сомонӣ ба 1 миллион 700 ҳазор сомонӣ поён биёрад. дар тоҷикистон даҳҳо корхонаи бузург аз пули барқ қарз доранд. ҳар сол номи қарздорони калонтарин эълон мешавад. чанд ширкати азим солҳо дар ин рӯйхат мемонад ва баъдан ҳукумат қарзи онҳоро мебахшад. дар ҳамин ҳол асосан аҳолӣ ба насупурдани пули барқ муттаҳам карда мешавад.